ассалому алайкум дӯстони меҳрубон ва онҳое ки ба шабакаи ютуби ман ҳамроҳ ҳастанд. Аз 14 сентябри соли равон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷоми ҷаҳон оид ба футзал шурӯъ мегардад ва 6 октябр ҷамъбаст мешавад. Дар чемпионати ҷаҳони имсола 24 даста дар 6 гурӯҳ аз 6 конфедератсия иштирок мекунанд. бори аввал дар ҷоми ҷаҳон дастаи футзали тоҷикистон ҳунарнамоӣ мекунад, ки дар натиҷаи қуръакашӣ ба гурӯҳи якҷоя бо дастаҳои мунтахаби Португалия, Марокаш ва Панама шомил шуд. футболбозони мо дар вухӯрии нахустинашон 16 сентябр бо дастаи мунтахаби Марокаш вориди рақобат хоҳанд шуд. ин бозӣ дар маҷмӯаи ҳумо аренаи шаҳри Тошканд, ки 12000 ҷои нишаст дорад, баргузор мегардад. оғози бозӣ соати 20 ба вақти душанбе аст. бо ҳарифи аввалини дастаи мунтахаби Тоҷикистон шинос мешавем. дастаи мунтахаби футзали Марокашро бо лақаби Усуд ал-Атлас, яъне шерони атлас ном мебаранд. он ба федератсияи футболи шоҳигарии Марокаш, ки дар забони арабӣ Мағриб ном мебаранд, вобаста аст. футзали Мағрибро ба қатори яке аз қавитарин дастаҳои ҷаҳон ном мебаранд. даста 3 маротиба ҷоми миллатҳои футзали Африқо, 3 маротиба ҷоми футзали давлатҳои араб ва 1 маротиба ҷоми конфедератсияи футзалро ба даст оварданд. мағрибиҳо 3 маротиба ба ҷоми ҷаҳонӣ роҳ ёфтанд, ки нахустинаш дар соли 2012 ба амал омадааст. беҳтарин ҳунарнамоияш ба даври бозиҳои ҷоми ҷаҳони соли 2021 рост омад, ки то ба марҳилаи 4-1 баромад. дастаи футзали Марокашро Ҳишом Дакик, мутахассиси худии ин кишвар ба бозиҳои ҷоми ҷаҳон омода кардааст. ӯ 52 сола мебошад. аз соли 2010 то ба ин дам дар вазифаи сарбураввигии мунтахаби Марокаш қарор дорад. дар адабани ҷаҳонӣ футболбозони Мағриб зинаи 8-умро ишғол мекунанд. дарвозабони даста Муҳаммад Шаридуи 24 сола, ки дар ҳайати он аз соли 2023 даъват шудааст бозӣ мекунад ва 13 бозӣ гузаронидааст, ба ҳисоб меравад. 3 нафар бозигаронаш дар ҳайати клубҳои Фаронса бозӣ мекунанд. бародарон Анас ва Билол Баққолӣ бо Суфиёне Ал-Масрар дар ҳайати Этойле Лавайлосӣ имрӯзҳо бозӣ доранд. Анас Носир бошад, намояндагиро аз клуби футболи Кемии Финляндия дорад. бозигарони дигараш аз дохили худи Марокаш ҳастанд. аксари бозигаронаш солдидаанд. Юсуф Ал-Мазраӣ 37 сола бо Суфиёне Ал-Масрӣ 34 сола дар хати ҳуҷум, Ашраф Саудӣ 34 сола дар хати дифоъ ҳузур доранд ва аз соли 2016 сар карда то соли 2024 3 карат чемпиони пайдарпайи Африқо шуданд. дастаи мунтахаби Марокаш то ба ҷоми ҷаҳон омадан 2 бозӣ бо дастаи мунтахаби Полша гузаронид, ки бо натиҷаи 3-1 ва 4-3 бо пирӯзии арабҳо хотима ёфт. 2 бозӣ бо мунтахаби Афғонистон ҳам гузаронида ба ғалаба комёб шуд. ин бозиҳо 5-2 ва 4-1 натиҷа доданд. бо Ангола ҳам рақобат карду 5-1 зафар ёфт. Либияро 6-0, Замбияро 13-0, Ганаро 8-3, Анголаро бори дигар 5-2 шикаст дода, бо Сербия 0-0 мусовӣ бозид. аз 10 бозии охиринаш дар 9 тоаш ғалаба карда, танҳо 1 бозиро мусовӣ анҷом додааст. 16 сентябри соли 2022 Марокаш дар финали ҷоми конфедератсияи футбол Эронро бо ҳисоби 4-3 мағлуб карда буду аввалин ҷомро ба Марокаш бурд. дар ҳамин гурӯҳи мо асан пурқувват Марокко аст. ҳоло ки бозие ки Марокко мекунад, бозии рафиқонаи ҳама бозии Марокко бо Аргентина, бо Бразилия. Аргентинаро бо ҳисоби 7 бармӯд буридагӣ буд. Бразилияро ба 3-2 ҳисоби 1-2 бозии аввал буридагӣ. Фақат бо Бразилия бозӣ мекунад, бо Аргентина, бо Португалия, бо Испания, бо дастаҳои ҳама беҳтарин буд. моҳи декабр дар Ӯзбекистон бо дастаи Ӯзбекистон бозӣ карда будем. бале як бозӣ бо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ҳам дорад. мо он дастаро ҳам он бозиро ҳам дар ёд дорем. бозӣ бо Марокаш ӯзбекҳо ҳам ин бозии хеле хуб шуданд, аммо мағлуб шуданд. ана ҳамин маълумотҳоро ман мехостам ба таваҷҷӯҳи шумо расонам. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед ва чемпионати ҷаҳон оид ба футзалро дар Тошканд тамошо кунед.